ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апа ва хоҳаро, ака ва додаро, бародарое ки дар ғарибӣ қарор доред, дар Москваски област, компанияи Паҳлавон TJ дар хизматай. И бародармон ана дар реестр буд. Чӣ хел рафтӣ омадӣ? Ягон проблема шид? Раҳ да ягон мушкилӣ шидакта? Не. Аз суми додагит розӣ? Компания ки ту интихоб кардӣ, дигар бародарои ғариб да чӣ гуфтани? Совет метум ака, беҳтарин ай рафтем, ҳамин максимум 40 минут истодем онҷа вақти гузаштам да. Паҳлавон TJ ҳар рӯза дар хизматай. Ин мошине ки шумо дидесен, и бо майл ба кай сафеде ки якта дар раҳ хизмат мекунад, и дар компанияи Паҳлавон TJ хизмат мекунад. Номра дар рӯи экран мешавад, занг мезанем, мо зангҳои шуморо қабул мекунем. Худованд нигаҳбонтон. чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Дрикус Дуплеси дар муҳорибаи асосии турнири кохи сафед ки байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи мегузарад, прогнози худро дод. Гейҷи яке аз ҳама ҷанговарони дӯстдоштаи ман аст. Ин шахс дар тамоми карьераи худ ягон муҳорибаи дилгиркунанда гузаронидагӣ нест. Ӯ муҳорибаҳои дилгиркунанда гузаронида наметавонад, чунки стили ҷангии ӯ ҳамин гуна аст. Ӯ доимо ба актагон барои рақибро ба нокаут равон кардан ва ҷанги воқеӣ ташкил кардан мебарояд. Ман мухлиси калони Ҷастин Гейҷиюм, лекин дар ин муҳориба Топурия ғолиб мешавад, гуфтааст Дуплеси. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷи аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе, яъне шаби 13 ба 14 июн баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири кохи сафед хоҳад шуд. Ва бояд қайд кард ки барои Илия Топурия ин аввалин ҳимояи камарбанд дар вазни сабук мешавад. шаби гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар муҳорибаи асосии турнири чемпиони пешинаи вазни миёна Белол Муҳаммад бо ҷанговари топи вазни худ Габриэл Бонфим вохӯрд. муҳорибаи онҳо тамоми 5 раунд идома дод ва мутаассифона ба фоидаи Бонфим ба анҷом расид. муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳозир бошад суханҳои Белол Муҳаммад баъди мағлубият. дар ҳама ҳолат алҳамдулилло, ту ки буданатро ҳамон вақт мефаҳмӣ ки ҳамаи корҳои мехостагиат дигар гуна мешаванд. ман барои ин роҳ, барои ин дарс шукргузорам. ман бармегардам. ташаккур ба ҳамаи тарафдорони ман, даста ва оилаи ман. бародари худро бо ғалабаи калонаш табрик мегӯм. меҳнату заҳматҳои ӯ натиҷа медиҳанд, аммо дар роҳ ба сӯи унвон, навиштааст Муҳаммад. ва дӯстон, дар ин акс бо Белол Муҳаммад ҷангори вазни миёна Брендон Аллен қарор дорад ки дар ҳамин турнир зидди Эдман Шахбасян ғалаба ба даст овард. муҳорибаи ӯро низ дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ тамошо карда метавонед. чемпиони вазни миёна UFC Ислам Махачев гуфт ки кадом муҳориба барои ӯ эҳсосотҳои зиёд меоранд ва гуфт ки кай карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. аз ҳама эҳсосҳои калон албатта ки дар вақти чемпион шудан буд, лекин муҳорибае ки ман такрор ба такрор тамошо мекунам, ин муҳориба зидди Дастин Порие аст. мо бо ӯ ба монанде ки дар кӯча ҷангидем ва боз ман тавонистам ки ӯро фавран шикаст диҳам. ин муҳориба ба ман эҳсосҳои хеле калон дод. ин муҳориба ва якум муҳориба зидди Волкановский нишон медиҳанд ки ман дар кадом муҳорибае ки набошад то охир меҷангам. чӣ кор рух медиҳад, чӣ гап мешавад, чӣ гуна мушкилиҳо дар организми ман мешавад, фарқ надорад. то он даме ки маро нокаути вазнин накунанд, ман то охир меҷангам. айни замон барои ман муҳим аст ки камарбанди худро аз даст нодода аз ҷангҳо равам, ҳамчун чемпион карьераи худро ба анҷом расонам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев чемпиони вазни сабук буд ва камарбанди худро 4 маротиба ҳимоя карда рекорди нав гузошта буд. баъдан ӯ ба вазни миёна баромада дар ин вазн чемпион шуд ва акнун ӯро аввалин ҳимояи камарбанд дар ин вазн интизор аст. дӯстон, ба фикри худи шумо Махачев ҳамчун чемпион карьераи худро ба анҷом расонида метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.